аввалин мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ оид ба куштини суннатӣ дар соли ҷорӣ дар ноҳияи 5 роҳандозӣ карда шуд. ҷамоати намуна шумораи зиёди паҳлавононро аз кулли минтақаҳои кишвар ба ҳам овард. дар ин баробар мухлисон шоҳиди шаомати волои куштини миллӣ шуданд. маълумоти бештар дар сюжаи навбатӣ. бахшида ба 30-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати намунаи ноҳияи 5 аввалин мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ оид ба куштини миллӣ дар соли ҷорӣ роҳандозӣ карда шуд. паҳлавонон аз тамоми манотиқи меҳан барои иштирок ба ин макони хушманзараи меҳан омада буданд. дар он бештар аз 300 паҳлавон дар мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ мазкур иштирок намуданд. мусобиқа ба таври анъанаҳои суннатии гӯштингирӣ сурат гирифта то дербоз ва аниқтар бештар аз 5 соат идома намуд. این یکی از تنتنه‌های کهنه‌ترین قدیم‌ترین ما خرسند شدیم که این جناب عالی این تنتنه رو بر جهانیان تعریف کرد، گوشتین ملی تاجیکی رو اعلان کرد در جهان. ما از جناب عالی بسیار می‌نداریم، همین خرسندی ها رو بسیار کنند. дар рақобатҳои инфиродии паҳлавонони вилояти хатлон дар марҳилаҳои аввалу дуюм ба бештари комёбиҳо даст ёфта тӯҳфаҳои идонаи мусобиқаро соҳиб шуданд. сипас варзишгарони шаҳри ҳисор Умар Расулов ва Ҳақназар Назаров бештари рақобатҳои хешро бо пирӯзӣ ҷамъ баст намуданд. гӯштин дар ниҳоди ман аз калонсола аз бобоҳоям омода мешавад. аз амакоям аз падарам гӯштингир буд. амакоям Расулов, Азамшоҳ Расулов, Сунатулло ки инҳо устодони ман ҳастанд. баъд ба ҳама ташаккур, ба устодонам ташаккур мегӯям ки маро тамринҳои хубу аз саривақтӣ нишон доданд. ҳамчунин варзишгарони номвари шаҳри Роғун Субҳиддин ва Муҳиддин Халиловҳо бо афзалии бештар пирӯзиҳои зиёд ба даст оварда дар садри ҷадвали мусобиқа қарор гирифтанд. барои шоҳҷоизаи мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявии ноҳияи 5 ду паҳлавони номвар Саймумин Алиев ва Муҳаммад Остонақулов ба майдони набард баромада дар натиҷа варзишгари ноҳияи Хуросон мукофоти олии мусобиқаро моли худ намуд. бояд қайд намуд ки ба ҷуз тақдими мукофотҳои олӣ ҳамчунин дар рафти мусобиқа паҳлавонони муваффақ бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд.